салом алейкум ба кулли тамошобинони мактаби блогери ва ба ҳар як нафаре ки видеои моро алҳол тамошо карда истоданд. Дусто, имрӯз мо гап мезанем дар бораи удалит кардани видео аз канали ютуб. Масалан, шумо дар ин ҳолат ягон вақт мешавад ки ягон видео дабавид мекунед ё ки ягон мушкилӣ мешавад. Масалан, ягон видео шумо вақте ки дабавид кунед дар каналтон мешава, масалан авторских меқапад ё ки ягон камбудие ки дига мешава ва шумо мехоҳед ки удалит кунед. Ва бисёри блогерҳо рости гап амира мара савол доданд ки чихел удалит мекунӣ видеора ай канали ютуб. Ва ҳозир мо гап мезанем дар бораи ҳамоне ки чихел видеора бояд удалит кунӣ ай канали ютуб. ҳозир мо ба шумо нишон медиҳам, бо диққат тамошо кунед бародаро. дӯстон, дар инҷа мо барои удалит кардани яъне ки видео аввал медроем ютуб. Шуморо нишон медиҳем ки ютубда видео дабавид кардагем мо. Ва чуноне ки шумо дидесем, мо аллакай як видео дабавид ки ва мебурем ба ютуб, медроем дар творческий студия. Ва дар инҷа болои ана ҳамон видеое ки шумо дар кора зер мекунем болои видеода. Пас он мешава намехоҳед страничка зер мекунем дар қалам. Баъд аз зер кардани қалам мебурем ин хел страничка, мечехем разрешение. Чихеле ки нишон додесем, ана хел зер мекунем ба анамҷа ва мекашем тарафи боло мебарем ин стрелкара. Боло мебарем ва поинда чуноне ки шумо дидестен удалит се ютубам. Зер мекунем ба ҳамуҷа ва оке мекунем. Видеои шумо аллакай удалит шид ай каналто, яъне ки уже амуш видеое ки шумо мехостед удалит кунед, удалит кардем. Ва медроен ютуб проверка мекунед, яъне ки дига видеое ки шумо доштед аллакай нестед, яъне ки видеоро шумо тонистед удалит кардем правилно. Ана ин қадар роҳ дора, ягон мушкилӣ надора. Хай ин меяй бародаро удалит кардани видео. Ва дӯстон, шумо диде ки чихел мо яъне ки удалит кардем видеора ай канали ютуб бо тариқи творческий студия ва бо раҳи осон. яъне ки ягона раҳи осон медоред творческий студия ва чихеле ки ман нишон додам ҳамин гуна удалит бекунед видеота ай каналат. хай бародаро, агар ягон саволи дигар бошад, ягон камбудӣ бошад нашоти канали ютубтон, ягон чизи дигар ҳатман дар комментария нависед ё ки дар инстаграми мо ҳатман нависед. Мо иншоаллоҳ ки дар муддати кӯтоҳ ба шумо ҳатман ҷавоб медиҳем. хайр, то барномаҳои дигар дар паноҳи аллоҳ бошед.